имрӯз дар муассисаи давлатии таълимии мактаби байналмилалии президентӣ дар шаҳри душанбе озмуни аттестати аълои универсалӣ бо медали тилло ва нуқра, аттестати аълои равиявӣ бо медали тилло ва нуқра ҷамъбаст гардид. дар он хонандагон аз ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат иштирок карда донишозмоӣ намуданд. ман ғолиби озмуни аттестати аълои равияи ҷамъияти гуманитарӣ бо медали тилло мебошам. мо ҷавонон аз истиқлолияти давлатӣ, сулҳу ваҳдат ва пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шукргузорӣ менамоем, ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳоро фароҳам сохтанд, то ки таҳсил намуда барои ватану миллати худ саҳмгузор бошем. ғолибони озмуни аттестати аълои универсалӣ ва равиявӣ ки медалҳои тилло ва нуқра ба даст оварданд, онҳо ҳамаи фанҳои барномаи таълимии таҳсилоти миёнаи умумиро дар сатҳи аъло аз худ намудаанд. дар маросими ҷамъбасти озмун масъулини вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт, ки маориф ва илм дар сиёсати давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз соҳаҳои афзалиятнок ва калидӣ эълон гардида, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни баромадҳои худ борҳо гуфтанд, ки ман дар сиёсати худ маорифро дар ҷои аввал мегузорам ва дар ин замина таъкид низ медоранд, ки кӯдакони болаёқат захираи тиллоии миллат мебошанд. дар ин озмун он хонандагоне иштирок намуданд, ки синфи нуҳумро бо аттестати аъло ва имтиҳонҳои синфи 10-11ро бо баҳои 5 ва рафтори намунавӣ хатм карданд. ман имрӯз гирандаи аттестати аълои бо медали тиллои равияи табиии риёзӣ ҳастам ва аввалан миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо хонандагон, ҷавонону наврасон чунин шароитҳоро барои пешрафти мо муҳайё сохтанд. озмун ду бахшро дар бар гирифта, дар бахши аввал довталабон аз фанҳои забон ва адабиёт ва риёзиёт имтиҳон супориданд. инчунин довталабони аттестати аълои универсалӣ бо медалҳои тилло ва нуқра аз 12 фани таълимӣ ва довталабони аттестати аълои равиявӣ бо медалҳои тилло ва нуқра аз 6 фани таълимӣ имтиҳон супориданд. миннатдории худро сараввал ба асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки чунин озмунҳоро баҳри мо хонандагон ташкил карданд, то ки мо дониши худро боз ҳам зиёду зиёд гардонем. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ташкил кардани чунин озмунҳо ва дастгирии мо ҷавонон мерасонам. маврид ба қайд аст, ки чунин озмунҳо барои боз ҳам рушд кардан ва рӯ ба илму омӯзиши илмҳои дақиқи гуманитарӣ овардани мо ҷавонон бисёр ҳам мусоид аст. барои гузарондани санҷишҳои фанӣ аз ҳисоби олимони шинохта ва устодони муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии мамлакат комиссияҳои фанӣ таъсис дода шуда буд. дар фарҷом ба ғолибони ин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ бо медалу ифтихорномаҳои вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. ёдовар мешавем, ки озмун барои дарёфти аттестати аълои универсалӣ аз 22 то 24 июли соли равон доир шуда, маросими ҷамъбасти он 25 июл дар мактаби байналмилалии президентӣ дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. иброҳим Назлозода.